салом алайкум. мо шумо дар чихе видеора ба mp3 гардондана нишон метам. ин программа формат фактури мебошад. ин программа мешавад тамоми форматура иваз карда мешавад. мо мебинем бояд видеоро ба mp3 гардонем. видеоро ба mp3 гардонем. мо дар аввал донистан дар кори кадом видеоро ба mp3 гардодан лозим. намои омӯзиши англисиро мегирем. як лавҳаш гуфтаед чиро мегирем, мепартем болоида худаш меброяд кадом формат махолтона mp4 avi ё 3g cgp ё мисем фарқ надорад. ина mp3 инҷа ҳастан mp3 ё форматош зиёдтан. баратон гифшон мекунем mp3. фарз кардем mp3 ки гирифтем, окира меҷихем. болода старт наистага старт ам меҷихем. инҷа фоиз процент хати нишон мисад ки чанд қаш нав mp3 да намода mp3 кардеса. ина тамоми телефону формат ҳамашон ҳаминҷа ҳастед. чихеле ки мобилни телефонш ҳам ҳаст. ай ноки блайн сар кард то айфона ҳамаш ҳаста нишон додагиан. ҳаминҷа нигоҳ кунед бо худтон форматошро мебинед. ори насиб кунад видео ояндада чихел программаро барои программаи андроидро барои программаи iPhone дигар хел программа истифода бурдан нишон метавонам. ина 78% шидуҷе. қабл тарзи кори формат фактури бо мо бошен. дар видеои оянда насиб ягон чиз нав шумо нишон медиҳем.